салом алайкум бародарон ва тамошобинони канали программ PG. дар ин видео ман мехоҳам омӯзонам ки чӣ гуна бо ҳарфҳои тоҷикӣ дар дилхоҳ компютер навистан мешавад бе оне ки шрифти тоҷикиро установка кунем, яъне ин ки барои хотири чизи оддӣ барои хотири дар ҳамин Word навистан барои мо лозим аст ки аз интернет шрифти тоҷикия скачат карда установка кунем ва баъд нависем. дар ин дарс ман мехоҳам барои шумо омӯзонам ки чӣ гуна бидуни скачат карда установка кардани шрифти тоҷикӣ дар ҳамин Word бо ҳарфҳои тоҷикӣ навистан мешавад. барои хотири поёнда менюи язикови панела, яъне панели забонҳо гуфта ҳамин як пахш кунед, настройкиш мебурад, настройки язик медроем. дар ин ҷо ду забон ба таври автоматик русия, англисия. ҷанда пункти добавить язика. Добавить язик медроем аллакай дар версияи Windows 7 боло. дар ин ҷо забони тоҷикиам ҷойгир карда шудааст. ҳам поён мефуроем ҳарфи забони тоҷикия меёбем. мана тоҷикия интихоб карда добавить мекунем ва на забони тоҷикиам омад. ин меню ин оина мепӯшем ва як пахш мекунем, аллакай забони тоҷикӣ омад. мана забони тоҷикия интихоб мекунем, менависем, аллакай ҳарфҳои тоҷикӣ ҳамаш ҳастанд. ин шрифти поён дар ин боло чӣ хусусияти фарқкунанда дорад? яке аз хусусиятҳои беҳтарини фарқкунандаи ин ҳамин аст ки ҳангоми бо шрифти мании худи Word навистан ҳамин файла копия карда ба дигар компютер баред, агар ҳамин ҳарфҳои тоҷикӣ нест шуданашон мумкин аст ё ин ки ҳамин ҳарфҳои русӣ шуданашон мумкин аст. лекин бо шрифти поён нависен, агар дилхоҳ компютер мебаред, манин шрифт ҳарфҳои тоҷикӣ гум намешаванд. хуб, хайр бародарон, то видеоҳои оянда.